ба шахсони дигар низ тааллуқ дорад. имконияти бисёртар ҳаст барои ба Россия дохил шидантон. Бо дар канали Сомониён Тиҷей мекунем, медонем, тамошо мекунем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. нафарҳое ки маро тамошо кардастем, бародарои азиз, силкаи телеграм канали сарпарасти мо дар комментария ҳастай, телеграм дороем, обуна бишавед. омади иди қурбона ба ҳаматон муборакбод мегӯм. аввал худованд кунад ки ба мо тани сиҳат, умри дароз ато бикунад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо бозорҳои Русия барои ба таври ғайриқонунӣ ба кор ҷалб кардани муҳоҷирон имкон аст баста шаванд. соҳибони фурӯшгоҳҳо метавонанд ба далели ҷалби ғайриқонунӣ нерӯи кории хориҷӣ ҷарима шаванд ё корашон мутаваққиф шавад. хабар медиҳад дар ин бора ТАСС бо истиснод ба вазорати умурии корҳои дохилии Русия. ҷавобгарӣ барои истифодаи ғайриқонунии қувваи корӣ на танҳо ба корфармо, балки дар ҳолатҳои пешбинӣ намудаи қонун ба шахсони дигар низ тааллуқ дорад. аз ҷумла шахси ҳуқуқие ки соҳиби бозор аст омадааст дар ин хабарнома. ҳар як нафаре ки дар бозорҳо кору фаъолият мекунад дар Федератсияи Русия аз сабаби чӣ ҷарима мешаванд, ҳозир барои шумо мефаҳмонем. мисол, корфармо коргара ба кор қабул мекунад, вале бе ягон ҳуҷҷат, махсус бе трудовой договор. дар ин ҳолате ки коргара дастгир мекунанд дар амалиётҳое ки рейдҳо шидаистаи ҳозир, мисол ҳам проблема болои сари ҳамун коргар мешавад, махсус депортатсия ё ки выдворение аз қаламрави Русия, ва болои ин ки ана ҳамун коргар проблемаш мешавад, боз соҳиби бозор, мисол соҳиби дукон низ ҷаримабандӣ мешавад, ба хотире ки беҳуҷҷат ба кор қабул мекунанд, бе ягон шаҳрнома кору фаъолият мекунанд. нисбати ана ҳамин соҳибмулк ҷарима мекунанд, административни правонарушения мешавад. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия хабар дод ва огоҳ кард барои ҳар як соҳибмулке ки дар бозорҳо кору фаъолият мекунанд ва дигаронро ба ҳайси коргар ба кор қабул мекунанд. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед. ҳар нафаре ки дар дуконҳо кор мекунед ё дар бозорҳо кор мекунед, махсус рейдҳо ташкил мешавад дар бораи ҳамине ки шумо бо соҳибмулк шартномаи меҳнатӣ кардагӣ ҳастен ё ки не, яъне трудовой договорро дар назар дорем. ҳар чизе ки барои муҳоҷирон тааллуқ дорад, бародарои азиз, ҳамин чиза дуруст бифаҳмем ки мо барои фоидаи шумо видео мекунем ва пешкаш мегардонем. ҳар рӯз як хабари нав, як тағйироти нав, як қарори нав, як супориши нав ҳастад ва мо мехоҳем ки шумо аз ҳамин чизо огоҳ бошед то ба хатогиҳо роҳ натиҳед. агар ягон нафари шумо документ надошта бошед ва хоҳед ки границаи Қазоқистон биред, пересекат кунед, номерое ки мебарояд зангшон бизанед, границаи Қазоқистон мебаранд, ширкати боваринок назар ба дигарон нархи арзон қатияд. як нафар нависонда: акай Сорбон, ман патент дорам, официалӣ кор мекунам, граница Тоҷикистон рафтан метавонам. официалӣ кор кунед, документ дошта бошед, бале, обратно барои рафтантон боз ба Россия дар назар дошта бошед, имконияти бисёртар ҳаст барои ба Россия дохил шидантон. душанбе нависондаед: намешавад паспорт РФ бошад, права тоҷикӣ бошад, штрафплощадка мебаранд. вақте ки дар Федератсияи Русия шумо фарқ надорад кор фаъолият мекунед, бояд ки праватон аз Федератсияи Русия дастрас шидагӣ бошад. муҳаммад нависондаед: акаҷон қаҳрат накунад, барои просмотр лайк дурӯғ нагӯ, илтимос. як гап мегӯй 20% ростай, 80% дурӯғай. ҳай ҳамин нафарое ки бовар надорем ба видеоҳои мо, хоҳиш мекунам тамошо накунед. охи ҳастаи дар инҷа одамое ки тамошо мекунанд ва ман чизеро гап мезанам, мисол беасосу бедаставерни информатсия гап намезанам. дурӯғ ҳамон одамое ки мафкураи хуб надоранд, фаҳмиши хуб надоранд, ки як чиза ақлшон хуб намегирад ва як чиза хуб дарк намекунанд. атак одами солиму одами баақл беса фикр кунад, гӯш кунад барномаҳои моро, ҳамаш ба фоидаи мардум аст. мо ягон чизи зараровар барои мардум пешкаш намегардонем. беков нависондаед: салом ака, ростай аэропортҳо маҳкам мешаванд. дар бораи маҳкам шудани аэропортҳо ягон информатсия нест ва видеои пурратар бо дар канали Сомониён Тиҷей мекунем, медонем, тамошо мекунед, уҷарам пайгирӣ кунед видеоҳода. акмал нависондаед: ассалому алайкум бародар, ҳамун номерои ҳиҷомаро менависондед, ҳамун видеоро тамошо ки вақти роликша монда бошем, дар ҳамун ролик ҳастаи номерош. зафар нависондаед: акай Сорбон, паспорти загран 2 моҳ мондагӣ срокаш,
Россия ра бимешава намегардонанд. Раҳмат. 2 моҳ мондагӣ боша аз ҳама хубаш биги иваз кун паспорта, баъд сафар кун. Бо паспорти нав, ба сроки нав, ин хубтар аст. Як нафари дигар нависондай: салому алейкум. Просроченный регистратсия дорем. Куҷо равем штраф спорем. Баъдан патент гирем. Моддаи 1136 легализовать кардан дар кор. Илтимос ҷавоб нависен. Тибқи моддаи 1136 яъне ки патент гирифтан барои нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд, беҳуҷҷат гаштагӣ ҳастанд ва барои регистратсия продлит кардан вақте ки просроченный шудагӣ метавонед ки аз сари нав бикунед, регистратсияи нав бикунед. ҳамун ҷоеда ки мекунед, мисол дар хонатон мекунед ё дар хонаи хазяинтон мекунед, ҳамонро аз сари нав бикунед, регистратсия дар баъд задани боша, ҳамон мерем патент мегиред, ягон проблема намешавад. Чунки вақти ҳозир патент просроченный шудагӣ, шумо бирен патент регистратсиятон просроченный шудагӣ, шумо бирен патентда биспорен, аз сабаби надоштани регистратсия патенти шумо дода намешавад. ӯ қадар ҳуҷҷатҳои тайёр кардаву даводавтон бигем дар ҳаво мерава ҳамаш. Файзалӣ нависондай: акама паспорти русӣ дорам. Загранпаспорти русӣ надорам. Ба заграни тоҷикӣ рафтан метавонам ака. Агар аз Россия дар назар дошта бошем, без заграни русӣ баромада намемонам. Аз дигар ҷо ба Россия дар назар дошта бошем, мешавад. Бале. Як нафари дигар нависондай: салому алейкум акаи Сорбон. ҳангоми ба Русия рафтан телефони мобилиро набарем мешавад ё ки не? телефони мобилӣ набудан боз мақсад шубҳара бисёртар мекунад барои дар вақти тафтиш кардан. Хубаш мо мегем ку чизои безеб тамошо накунед, аз ҳамин чизое ки зараровара дур бошен, ин ба фоидаи худтон аст. Файзуллоев нависондай: салом акаи Сорбон. Хизмати алтернативӣ ҳозир мешавад ба қайд бигирем. Мешавад ки ҳозир шумо бирен пешниҳод бикунед ва то вақти призов сар шидан тирамоҳӣ, мисол дар уҷа рӯйхатда ки шуморо қайд кардан ҷо ки расид шумода, бале, баъд метавонед бирен як моҳ хизмати пулакӣ бикунед. Асад нависондай: салом акаи Сорбон. Аэропортҳоро маҳкам кардесанд, рейсҳо ба дигар ҷо рафтесанд мегӯянд. Рост бошад? Аллакай диюмин одамай ҳамин комментарияро аз ҳамин видео ҳозир ман хондестам. Мо рости гап надидем информация дар бораи маҳкам шудани аэропортҳо ва ҷустуҷӯ мекунем. Канали Сомониёнда ин информация медороем тамошо мекунем бародаро. Зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.